дигар ширкатҳо маҷбур намекунад ки ҳар моҳ харид кунед. Вақте каталог нав шуд, бояд ки шумо аз каталоги нав харид карда бошед. чӣ гуна ин ширкат ба кормандони худ маош медиҳад? вақте ки ман дар ин ширкат обуна шудам, 2 нафарро даъват мекунам. ин корро ба шумо тавсия медиҳам ва шумо ба дигарон тавсия медиҳед, яъне аз рӯи таблиғ, аз рӯи реклама маош медиҳад. ва хубии ширкат дар чи аст ки вақте ки шумо ба зинаи баланд баромадед, унвон гирифтед, ҳеҷ вақт унвони шумо паст намешавад. вақте ки кор накунед ё ин ки кори шумо суст шавад, маошатон кам намешавад. баъде ки шумо ба унвони мастер баромадед, маошаш аз 100 000 рубл сар мешавад ва ҳамеша шумо ҳамин гуна маоши хуб мегиред. ҳеҷ вақт аз 100 000 рубл кам намегиред ва шумо корам кунед накунед ки шумо ҳамеша ин маошро мегиред, чунки одамои зери шумо, яъне